Ассалому алейкум ҳамватанони азиз ва тамошобинони канали мо. Хушомадед ба канали мо. Субҳи ҳамаи шумо ба хайру шодӣ бод. Инак чӣ хеле ки мебинед мисли ҳамешагӣ видеои мо оғоз шуд аз корвон ҳози субҳи барвақтай соат 7. ма барвақтар омадам ки ами ваёма корома тамом кунам, баъдан бо аз пушти дигар коро шавам. Хулоса ози мо меравем ва якчанд чиза дархост дорам ва ба навор мегирам. Тамошобинони азиз, бисёре аз анами подписчикони мо дар бораи анамин посапушкиёи каблукои ямхе чоркунҷа гуфта нависта буданд. Марҳамат, нархи оптумша ма гап мезанам. Нархи оптумуш 480 сомон коробкада будай. Донада мумкин 120 сомон мефурӯшанд. 480 коробкада боша и 5 та дора ба фикрам. Ина марҳамат 80 меғалта нархи оптум. Хе донагирӣ набинед чанд намуд модел дора. Донагирӣ мумкин 120-150 фурӯшанд. И оптумуш ҳами обуфои женскира оптумуш дар якум дарвозаи корвон тарафи оптову охир ядодай. Ана иҷа дӯстони азиз симо астай. И ҳам я дархости подписчики мо буд ки дар бораи ам хеле симо вайкнет маълумотиет. Нархошон 1 метрш 1 сма 2 сма 3 сма хеле 1 метрш. Ино дар ҷои анамин оптовии пасудо ҳастай ҳафтум дарвозаи корвон тарафи оптовуда дар ҷои амуҷа фурӯхта мешава. Ина марҳамат тамошо кунед, шланг ҳам ҳастай. Шлангша рости гап напурсидем, фақат ами симоша. Ина у симои сиёҳ 1 метрш 1 сум оптумуш. Тамошобинони азиз, дархости дигари подписчики мо дар бораи анамин чизои вая варзиширо нишон додан буд. Бисёр вақт мепурсиданд, вале имкон набуд. Имрӯз камакакам боша ма ба навор гирифтам чизои варзиширо, то ин ки шумо камакакам боша бохабар шавед. ана ин намуд вай астай, велик астай 1100 сомон барои варзиш 1100 сомон будай. ина ма аз ҳафтум дарвозаи корвон тарафи оптови ба навор гирифтагиям аз контейнеро. ана ин намудуш бо бинед хушрувошай и 2000 сомон. иям анами ваяй велик боринай марҳамат бо доштиян. аз ин амортизатор доштай вай бо 2500 сомон будай. дӯстони азиз, ана ин намуд тупои чӣ хеле меган профессионални аз 100 сомон боло, ҳам барои футбол ҳам барои баскетбол аз 100 сомон болояй нархаш. ино рости гап ваёш ҳастай, одиёш ҳастай барои кӯдако 20 сомонай. мисол одие ки бисёртар мефурӯшанд 20 сомон 30 сомонай. аи боша профессионалне ки аст қиматтарай. иҷа ҳар намуд поисто ҳастай барои мисол миёну барои почаву дигар ҳастай. ҳар хела спортивни поисто нархошон 40 сум 100 сум 150 сум ам хелеай. ози бо ма нишон метавонам чизе ки агар имкон шава ба навору гирифта нархша мефаҳмонам шумода. иҷа дар бораи намин вай гантелу штангаву чизо пурсон шуда буданд. чӣ хеле ма пурсидам, инора килоша ҳисоб мекардиян. 1 килош 25 сомон будай. мисол шумо штангаи 25 килоя ки гирифтед, анам 25 килоша 25 сомонӣ ҳисоб мекунанд. чи штангара чи гантейла хулосам хеле иҷада бо ҳаст. ана ин намуд ваё барои об гирифтан барои ами варзишгаро ҳам термусо ҳастай, ҳаманам хеле баночкаҳо ҳастай. нархошон аз 30 сомон сар мешавад то 70 сомонира. и ҳамаша мо ҳафтум дарвозадай чӣ хеле ки нав гуфтам. ана бо ҳаст причаткиё дӯстони азиз. причаткиёям нархошон ҳар хелай 110 сомона 130 190. и вобаста ба анами сифаташ вобаста ба ам ҷиҳати профессионалиш нархош фарқ мекуна аз якдигараш. на перчатко иҷада ҳаст бо шлем. шлемошам ҳастай ҳар хелаяй. нархошон
ёра аз 70 сум 80 сум сар меша то 150 180 сомона нархошон. кадом намуде ки шумо да мақлуае метавонед омада бобинед. ана и ҳастае дӯстони азиз, барои машқ кардан аз 70 сомон сар меша то 120 сомона и барои машқ кардан. иҷада бо чи ҳастае? туп ҳастае. иам барои ами варзиш набинед, барои машқ кардан, бокс кардану дигар. иам дӯстони азиз нархаш аз анамин вай сар меша 65-70 сар меша. бо вайёш калонтара кош сифаташ дигартар бо қиматтара. иҷада ҳар намуд барои даст, машқи дасту дигару ҳастае. нархошон гуногуна рости гап ҳар якташа напурсидам. чизи дигаре ки ман мехостум шумо да нишон тим, и анамин плазмини телевизоро буд. ҳозир бинед 39 размери 39 1750 сомон шидай. рости бисёр чизо қимат шидагиян. бо анами боло рафтани қурби аз ори доллар бисёр чизо қимат шидагиян. ана мисол телевизорои вай ҳастай размери 32 и на калон на майда ҳозир 1400 сомон шидагияй. беҳад қимат шидай рости гап, барое ки як сол пеш мо ҳами телевизори размери 32 ша аз корвон вайша смартша 1150 сомон харидем. ҳозир смарташ ҳами 32 ра 1500 шидагияй. бе интернетш боша, бе вайфай меқабидагиш боша 1400 сомон шидагияй. хулоса бинед ҳар хелай вайошон нархошон. ман фақат ами размери 32 ша пурсидаму баъд размери анамун 39 ша. иҷада размери 32 ду намуд доштай. хитоиш 1400 сомон 1350 сомон, баъд камакак сифати хубтаракаш 1400 сомон 1500 сомон. хулоса марҳамат тамошо кунед. касоеда ки дар кор астай, инама аз ҳафтум дарвозаи корвон ба навор гирифтагем. омада нархнаво када харидорӣ кунед. ҳозир иҷа дохили бозорай. бисёриҳо мепурсанд ки камакакам боша дар бораи вақте ки дар дохили бозор мегардед ба навор гирем ки мо ҳам ҳис кунем худмона дар дохили бозор. барои вай гуфтам камакак бо шумо гап занам. ана иҷа калушоям. калучо дӯстони азиз бамбукора бисёр мепурсанд. 35 сомон ай бамбук дар як ҷо ба навор гирифта будам. пеши нанги видео монда 35 сомонӣ буд. иҷа ҳар хелай 10 сомашам аст, 15 сомонашам астай. хулоса ами бозор да ҳама чи ҳаст. корвонда хеле меган пул боша ҳама чи пайдо мешава. ана михел бисёр нарху қимат шидагиян. бо худо хоҳа ма бо ба навор мегирам, шумо да мефаҳмонам ки чи чизо аз дигар ваё қиматтар шидагияй. аз нархҳои пеши нада ҳозир чӣ қадр қимат шидагияй. иҷада бинед дӯстони азиз, ҳар намуд резинкаву заколкаву ҳар хела чизо ҳастай. инош дар шашум дарвозаи корвонай якум риядда. анам хел заколко астай. бисёр бонувони мо мепурсанд. ина марҳамат нархошон аз 5 сомон то мисол 10-15 сомона ҳастай. вобаста ба калону майдагиш нархош фарқ мекунад. биёед тамошо кунед ва харидорӣ намоед.